Ассалому алейкум дӯстои азиз, як масъалаи дарднок аст ки мехоҳам ҳамаи шумо бишнавен ва ба дигар ҷоҳо ҳам равон кунед ки дигарҳо ҳам бишнавану эҳтиёт шаванд. Ҳозир ҳамшаб рӯзо дар шаҳрҳои калони Россия, шаҳрҳои майдаашда ҳам ҳатто духтарҳое ки сифлис ҳастанд, касалҳои спид доранд, ҳамно бо ҳамкорӣ қатъи нацистое ки муҳоҷироро бад мебинанд ҳамкорӣ кардистанд. Дар ҳар ҷоҳо шиносоӣ, дар ҷои знаком мисли хеле ҷода муҳоҷироро даъват мекунанд, мебаранд, қатъшон ҳамхобагӣ мекунанд ва онҳоро касал кардистанд. Як хелиш дар як рӯз то 5-6 муҳоҷира корро буд мекунанд, ҷавоб медиҳад. Мераванд дар ягон ҷо пива мезананд, ягон камтарак маст мешаванд, ба мераванд хафои кор мешаванд. Ин як проблемаи асосие. Проблемаи дуюм ҳам яе ки баъди ҳамхобагӣ кардан мераванд заявление менависанд ки моро таҷовуз кард гуфта ва сеюмш дар болои ҳамун ҳамхобагитон меоянд кормандо меқапандтон, мебаранд, проблемаҳои бисёртон мекунанд. Баъзеҳошон ҳатто таваллудшон вай 18 сола шудагӣ нестанд. Ҳамин рӯз як модара равон кардан, голоша гирия кардестай, ҳушиш рафтестай барои бачаш, мепурсанд ки бачаша ки ҳамин корро кардагӣ, вай калакаду гуфтестай ки ма яъни помню мега, ма маст будай мега. Охи мембирен ҳаминҷо омаден, ай қафои аз зиндагӣ дуруст шавен. Дӯстои азиз, ҳаминро равон кунем ки беақлои мо бинанд, ям айда ақлшон дасташон будрояд. Худованд нигаҳбонтон.